ҳодиса тв, парвиз тв, ҳар нафаре ки дар каналаш наворҳои фаҳшо паҳн мекунӣ, дашному ҳақоратҳои дигарора аз сайти имо мегирӣ, ай дигар ҷоҳо мегиреву дар каналотун мепартоӣ. аз аллоҳ битарсе. шумо доре дар байни уммати муҳаммадӣ беҳаёиро паҳн дорӣ. насли ҷавона шумо фосид кардести. аз аллоҳ битарсе. ман шуморо аз азоби дардноки аз ҷониби аллоҳ метарсонам. ин сухани ман нест, сухани аллоҳи раббулоламин ай. худованд дар қуръони азиму шаън мефармояд: инна аллазина юҳиббуна ан ташиъа алфоҳишату фи аллазина аману лаҳум азабун алимун фи дунья вал ахира. бегумон ӯ касое ки дӯст доштанд дар байни муъминон беҳаёӣ паҳн шава, барои онҳо азоби дарднок аст дар дуньё ва дар охират. ӯ касое ки фақат дӯст доштанд ки дар байни муъминон беҳаёӣ паҳн шава, барои онҳо худованд азоби дарднок ваъда кард. пас шумо ҳодиса тв, парвиз тв, шумо бо дастони худтун беҳаёиро паҳн доре. аз аллоҳ наметарсе шумо? шумо мурдан надоре? аз рӯзи ҳисобу ҷазо фаромӯш карде? шумо ғофил монде ки дар пеш як рӯзи ҷазову ҳисобе ҳастае ки барои ҳар як наворе ки паҳн мекуневу як ҷавони мусалмонра, як духтару як бачаи мусалмонра шумо фосид мекуне, шумо ҷавобгар мешавед. шумо чӣ гумон мекунед вақте ки як зинокории як мусалмонра наворбардорӣ мекунану дар каналотун шумо мепартоед? ӯ нафаре ки ин зинокориро мебина вайрон намешава? шумо оё аз аллоҳ наметарсе ки дар байни уммати муҳаммадӣ беҳаёиро паҳн доре? хуб гӯш дошта боше. парвиз тв, ҳодиса тв, шумо интизор шаве ки дер ё зуд ғазаби парвардигор шуморо домангир мешава. ҳоло ҳам шумо вақт доред тавба кунед. тавбаи шумо ҳамин аст ки ҳамаи он наворҳое ки дар каналтун доре ҳамаша удалит бикунед. баъд тавбаи шумо пазируфта мешава. ваилло агар ба забон 1000 бор тавба биге вале наворотуна удалит накунед, тавбаи шумо пазируфта намешава. хуб ба ёд дошта боше ки агар ҳамин корро намекунед, ҳоло ҳам ҳамин коротуна давом додан мегире, интизор шаве ки дер ё зуд ғазаби парвардигор шуморо домангир мешава. аз аллоҳ битарсе.